бахшида ба рӯзи ғалаба дар маҳаллаи Раҳимҷон Муллобоеви ҷамоати деҳоти Ёва маҳфили хотирмони фарҳангиву адабӣ бо иштироки адибону олимон, санъаткорон ва аҳли маҳаллаи мазкур баргузор гардид. Маҳфилро вакили маҷлиси ҷамоатии адабиётшинос Саид Умрон Саидов оғоз бахшида ҳадафи баргузории онро дар пос доштани хотираи поки диловарони маҳалла, ки дар ҷанги бузурги ватанӣ ширкат варзида ватанамонро ҳифз карданд, арзёбӣ намуд. Вай зикр кард, ки дар радифи фарзандони тоҷик аз маҳаллаи собиқ Коминтерн Мирӯза Раҳимҷон Муллобоев низ даҳо абармардони меҳан барои ҳифзи диёр ба майдони набард рафта буданд, ки ному қаҳрамониҳои эшон дар дилу ёди мардум то ҷовидон нақш хоҳад баст. با اون خاطر جمع آمدیم که خاطره همین نفرهایی که اینجا ما با نام دلاوران دهی ما نوشتن شاد کنیم، آنهایی را شاد کنیم که زمانه در سن 17-18 سالگی، در سن 20 سالگی برای حفظ وطن از همین محله برآمدند و به محافظت کشور ما روی آوردند و از قبیل اونهایی که در این میدان نبرد رفتند صدها نفر در همان میدان شهید شدند و خوشبختانه اونهایی که با سری بلند به دیار خودشون برگشتند که اونها پدران ما، بابایان ما هستند، جد اعلای ما هستند، در زمان شوروی، در زمان استقلالیت کشور ما عمر به سر بردند و امروز فرزندانشون، نبیرگانشون، وارثانشون میخواهند که امروز در همین محفل یاد آنها را کنند. раиси шӯрои уламои дини вилоят ҳоҷи Ҳусайн Мусозода баргузории маҳфилро кори неку савоб донист ва онро ибрате барои ҷавонону наврасон хонд. махсусан дар доираи маҳалла баргузор шудани чунин чорабинии сатҳаш баланд шоистии таҳсин ва офаринҳост, афзуд ӯ. ин як айёмест ки тамоми дунё ин рӯзро ҳамчун рӯзи ғалабаи ҳақ ба ботил гуфта тан мегиранд. ҷанге ки 5 сол давом кард, ин чӣ қадар инсонҳо аз байн рафтанд, аз онҳо як қисми онҳо баргаштанд ва то замони мо имрӯз фақат дар вилояти мо имрӯз шудане ки баён кардан 30 нафар боқӣ монданду халос. онҳо ҳам аз хона баромада наметавонанд, зеро умри онҳо қариб ба 100 рафтааст. дар назди ҳозирин номзади илмҳои тарих устоди донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров Ҷӯрабек Исомаддинов дар мавзӯи нақши диловарони Ёва дар ғалабаи бузург маъруза намуд. ӯ аз қаҳрамониву ҷоннисориҳои фарзандони вафодори деҳаи Ёва нақлҳои ҷолиб намуд ва аз рӯзгори душвори ақибгоҳ низ ки вазнинии он дар дӯши модарон буд ҳарф зад. мавсуф дар ин маврид китоби Парвозгоҳи бузургон ва диловарони Ёваро, ки дар онҳо маълумотҳои фаровоне аз рӯзгори ҷанг насб шудааст, барои хондан тавсия намуд. ислом Раҳимов, адабиётшинос ва журналист, баҳри ҳозирин аз таърихи қаҳрамониҳои диловарони маҳаллаи Коминтерн Имрӯза Раҳимҷон Муллобоев дар асоси санадҳои мӯътамад воқеаҳои ибратбахш ва ҷолибро баён кард. донистани таърихи пуршарафи падарону бобоён барои насли имрӯза муҳим аст, гуфт ӯ, ва донистан на танҳо барои ифтихор, балки барои шоистаи номи баланди онҳо зиндагонӣ кардан мебошад. дигар нафар муаллима ҳастанд дар соҳаи ҷанги бузурги ватанӣ саломат назар дорад. вақте ки кас дорулмуаллиминро тамом мекунанд, ҳамчун муаллима ба ноҳияи кӯҳистони Масҷоҳ мефиристонанд дар соҳаи ҷанги бузурги ватанӣ ва баъд аз як муддат дар ҳамонҷо кор кардан бозгашта ба деҳаи Ёва бармегарданд ва дар мактаби рақами 47 фаъолият бурданд ки фаъолиятҳои хеле назаррас ҳам доштанд. дар бахши фарҳангии маҳфил хонандагони мактаби рақами 31 ҷамоати Ёва, ки бештарашон зодаи маҳаллаи мазкур мебошанд, аз рӯзгори ҷанг саҳнаҳо гузошта шеъру сурудҳо дар васфи қаҳрамонони ватан қироат карданд. аз ҷониби шӯрои иттифоқҳои касабаи вилояти Суғд 3 нафар сарбозони ватан, иштирокчиёни муҳорибаҳои Афғонистон ва барқароркунандагони сохти конститутсионӣ бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳо сарфароз гардиданд. ҳамчунин ба чанд нафар фаъолони маҳалла ва устодони мактаб ифтихорномаву ҳадияҳо, ки аз ҷониби ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон дар вилояти Суғд таҳия гардида буд, супорида шуд.
ҳайати тадоккуроти маҳфил байни наврасони то 12 сола озмуни кашидани расм дар мавзӯи рӯзи ғалаба муборак эълон дошта буд, ки дар он беш аз 50 расмҳои ҷолиби наврасон пешниҳод гардид. Аз ҷониби ҳайати ҳакамон ғолибон муайян гардида, онҳо диплому тӯҳфаҳо ва ҳар як иштирокчӣ бо ҳадияҳои хоса аз ҷумлаи китоб Сарчашмаи маърифат, ки бо дастгирии Қосим раҳбар раиси кумитаи рушди маҳаллаи назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон чоп шудааст, сарфароз гардиданд. сарояндагони хушсадо Ҳусейнҷон Юсупов ва Сироҷиддин Худоймерганов бо суруду оҳангҳои дилошоби худ маҳфилро гармтар намуданд. бо дуои нек ва андешаҳои ҷолиби собиқадарони меҳнат пири маҳалла Мунаввара Назарова маҳфил ба поён расид. гузориши Фарзона Шамсиева ва Наимҷон Аюбов барои барномаи Тилотии Хабар.